این ролик бо ёрии Adin XB сохта шуд. Дар вақти регистрация дар ҷои промокод Саидов нависед 5000 рубл ба шумо бонус медиҳад. барои ин бонусро гирифтан пурра регистратсияро гузарен, дашотон пил партоен. автоматики бонус ба шумо мегузарад. силкаш дар описиони видео. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошинҳои фурӯшӣ хитона дар номерои дар рӯи экранай WhatsApp ё Viber-дар равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 144 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза беҳтарин мошинҳои дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед, дар комментария фикротона нависед. достоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро доранд, марҳамат аз ширкати акаи Исматулло истифода баред. мошинҳошон мошинҳои замонавӣ бо комфорти баланд, дар роҳ шумо хаста намешавед. кондитсионерашон 100% кор мекунад. боз акаи Исматулло метавонад ба задани шуморо проверка кунад ва боз регистратсияҳои шуморо продалит ҳам мекунад. номерашон дар рӯи экран ва дар описиони видео. марҳамат, занг занед, ба шумо роҳи сафед хоҳонам бародарон. якум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1 соли бароричаш 2007, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газай, ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад. мошин ягон айб надорад, расход надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархш бошад 68000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 472000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед. сарпарасти видеороликои мо ҳамеша як xbet мебошад. силкаш дар описиони видео. аз шумо як дастгири дроин як шаташапакш кунед. тамом бародаро. дуюм мошини фурӯшӣ молодёжни мошин Opel Hatchback соли бароришаш 1997, объем мотор 1.6, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош танировкаш 6 моҳа муҳлат дорад. 4 дар электропакет, 4 баллони нав. мошин ягон расход надорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 27000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 187000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. сеюм мошини фурӯшӣ Volkswagen соли бароришаш 2015, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холияй, 1 сола ҳуҷҷат дорад. пробегиш 87000 километрай. мошин навай, камгаштагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Сухаревская. нархш бошад 410000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 59000 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback соли бароришаш 1998, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, 1 сола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер, люк, самбуфер ҳамаша дорад. қоидавияи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархш бошад 23000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 159700 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.
панҷум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21014 соли бароришаш 2004 абиомотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷаташ 3 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 12000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 83000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 соли бароришаш 2007 абиомотор 1.8 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензин. ҳуҷҷатош танировкаш 6 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ягон айб надорад. мошин навай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 75000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 520800 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ. Nexi Daewoo соли бароришаш 1996 абиомотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холияй. 8 моҳа ҳуҷҷат дорад. 4 дар электропакет. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. нархш бошад 10000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 69000 рубли русӣ мешавад. ҷои сумгириш бидай бародаро. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 соли бароришаш 2003 абиомотор 1.5 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холияй. ҳуҷҷатош танировкаш 10 моҳа муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 20000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 138000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra Bechka соли бароришаш 1998 абиомотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холияй. ҳуҷҷатош тамом шидагай. ҳозирашда ҳуҷҷат надорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 20000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 138800 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ. Nexi Daewoo соли бароришаш 1996 абиомотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш гази холияй. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ягон камбудӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
нархш бошад 10,000 сомони тоҷикӣ мебошад. Бо рубли ҳозира гардонем 69400 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. 11 мошини фурӯшӣ Opel Vectra Bechka соли бароришаш 2001, объёмотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холияй. ҳуҷҷатош таънировкаш 1 сола муҳлат дора. кондитсионер люк мултирул ҳамаша дора. пробегаш 32000 мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ёл қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 38000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 263800 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. 12 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли бароришаш 2005, объёмотор 1.7, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холияй. ҳуҷҷатош 4 моҳи дигар муҳлат дора. мотор хадавои ҳамаш 100%. карбюраторай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ёл қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 9500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 66000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. 13 мошини фурӯшӣ ВАЗ 21010 соли бароришаш 2000, объёмотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холияй. ҳуҷҷатош тамом шидагай, ҳуҷҷат надора ҳозир. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ёл қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 8500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 59000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. 14 мошини фурӯшӣ грузовик Газел. мошин ягон айб надорад, 10 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ёл қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархш бошад 15500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 107600 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. 15 мошини фурӯшӣ грузовик ГАЗ 53. мошин ягон камбудӣ надорад, ягон расход надорад. сӯзишвориш бензин газай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ёл қарор дорад дар ноҳияи Ҷиликул. нархш бошад 20000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 138800 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. хайр, то видеои оянда. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо бошад.